ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшти ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мекунем. Хонаҳои арзон ҳастанд, ки сар мешаванд аз 60,000 сомонӣ. Ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз тарафи шаҳри Бохтар, Қурғонтепа ва аз тарафҳои шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, Ленинский бозор ва хонаҳои фурӯшӣ ҳам ҳастанд аз территорияи шаҳри Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Бохтарам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар Кӯрая мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Шумо дам агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад, сурат, наворша ёки ҳамхел чӯша маълумотош кади роя кунем, дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. Дӯстон аз навора сар мекунем, маромад рафтем. Якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон гуфтага аст, тарафҳои Киров мегӯям ба дрон, яъне ки деҳаи Сада, Ленинский район дохил мешавад. Пеши заправкаи Қурбонбек гуфтага аст, соҳибшон лаби роҳда. Ина навори хона аз кӯча сар мешавад то дарунои хона, баня, ошхона ҳамаша сиёнка карда нишон медиҳем. Дӯстони азиз, хонаи дуошин аст, ки ҳам хона, ҳам коттедж ҳисоб мехӯрад. Ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки обшим 8 дар хона дорад ба дрон. Инаи барошам деволошам нав карда метиҳанд. Инҷа ҳамашо дар ҳамин нархи ҳозираш хуш мешавад. Инаи барошам, яъне каферо инҷа ба дастшон нишон додеста, инҷарам ҳамаша нав карда метиҳанд, уже устоошон кор кардесиянд. Хона проектҳои нав кардааст ба дрон, ки ҳамашон замонавӣ. Обшим 6 шотиқ замин, 8 дар хона дорад. Боб свет, ошхона, баня, кухни ҳамаш отделни ҳастад. Ина инҷа гараж аст ба дрон, ки гараҷҳои ледни ва зимни бо аста склад ҳам дорад, ки склад барои ягон чиз мондан ҳастад. гирди хонаҳо полни ход маҳкам. Дӯстони азиз, ки дар наздикиш заправка, мактаб, мағоза, медпункт ҳамаи чизо дар наздикиш ҳастад. хонаҳо мегӯяд ҳамашро бо маҳсулотҳои сифати баланд кати мегӯяд, сифатҳои аъло кати, яъне омода шудааст. ҳамашро ремонтҳои замонавӣ. обшим 8 дар хона аст, ки бадро хонаи дуошона ҳамаи шароитҳои зиндагииш таъмин астад. ванна, кухни, холодильник, термис, обшим ҳама шароитҳои замонавӣ кати таъмин ҳастад. хоб дастфирошам мегӯяд мефурӯшем бо нархҳои 650,000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон. нархи арзона мегӯяд, ки расходаш мегӯяд хеле аштаг, яъне ки мисол аз дигар ҷо мегӯяд хона мегирам, мисол ҳамин хел вариантҳо барои ҳамин фурӯхтасам ба дрон, яъне ки 650,000 сомонӣ боз муомила мешавад. ягон квартира аз территорияи Душанбе бошад, алиш мешавад, ёки хонаи замин, ёки ягон мошинаи қиматам бошад, болоиш пултиен алиш мекунад. яъне ки чӣ вариант ки шумо доред, вариантотона пешниҳод кунед, кадомиша худашон интихоб кунанд. любой намуд варианта пешниҳод кунед, рақамошон ҳардашон кор мекунад. маромад. дуюм квартираи фурӯшӣ аст ба дрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, пушти молодёжни бадро, тарафи молодёжни, пеши мактаби 28 бадро, роҳи Гулистон мешавад, ҷои беҳтарина. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, пушти молодёжни театр бадрони азиз, пеши мактаби 28 молодёжнида қарор дорад. бисёри баъд гап намеда, далаша мефаҳмонем. сехонага квартира, дӯстони азиз, дар дуюм ошина қарор дорад, ки доми 11 ошинаи дар дуюм ошина қарор дорад. лифташ кор мекунад. обшим 70 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, яъне ба дрон квартира бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. дар дуни хона ба дрон ҳама чӣ ҳастад. ремонтҳои замонавӣ кардага аст, доми навсохта, ки уже одамо зиндагӣ доранд. 11 ошина дом аст. дар дуюм ошина лифташ постоянно кор мекунад. ремонтҳои замонавӣ, обшим кондитсионер, холодильник, мебел, кухни гарнитур, телевизор, мисол кухни гарнитура ба дрон ва плита, газ ҳама чӣ дорад. яъне ки мо ҳамаеро такрор карда наметавонем. обшим ҳама чӣ дорад, ки мисол қатишон бо ҳамаи чиза чораш метиҳанд. ҳуҷҷатҳои хона, шартномаи дӯстони азиз ва фурӯхта мешавад бо нархи $90,000. одамоне ки наличие мегиранд бо арзон карда метиҳанд. бениҳоят ҷои хуб аст, ки сехонага квартира ба дрон
70 квадрат ки поёнашда ҷои мисол супермаркет поёни домда дорад. Барои дигар маълумоти пурса аз ду рақамошон гирем арзона мешавад. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. хонаи заминӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои ваданасоз гуфтагӣ аст. кӯчаи ҷавалай аз светофор мегӯяд ҳамагӣ то хонара 2.5 километр роҳ аст. бадро ҳамихел соҳибшон навистанд. обшим 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ошхона баня кухнӣ ҳаст. ҳоҷатхона ванна мегӯяд дар дохили хона ҳаст. яъне кухнии берунӣ ва дарунӣ кухнии мисол зимистон дар даруни хона қатъи ҳоҷатхона ваннаш дар даруни хона ранги сексия бори кардагианд. даруни хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ аст. гирди хона маҳкам, канализатсияам дорад мегӯяд соҳибшон, бо об свечам таъмин аст. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ. бо одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтарам мешавад. ин рақамошон тисел аст кор мекунад. дигар маълумоти пурра дӯстони азиз аз рақамошон мегирем. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан барои реклама дошта бошен, метавонед ки видео карда ё ки суратоша гирифта қатъи маълумотош дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотон нагузоред ва имконият бошад агар навори моро дар WhatsApp имотон силкаша подлиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. чорум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри Қурғонтепа бадони азиз, дар кӯчаи Кайҳонавардон 78 гуфтагӣ аст, маркази шаҳр мешавад. духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 54 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз, яъне ки бо ҳамаи чизи чорааш савдо мешавад. дар дуни хона мегӯяд қатиш метия мегӯяд кондитсионер, телевизор ва ҳаст бадро холодильник, кресла, қолинҳо ва дигар намуд мисол стенка, мисол ҳамихел ҳаст бадро кухни гарнитур, термиз, мисол ҳамин чошам қатиш метия мегӯяд соҳибшон. наздашда мегӯяд мисол майдончаи кӯдакона дорад, мактаб наздик аст, садик, бозор дӯстони азиз, натярус ва бозори нихиам пеша шуда. ҳама шароитош муҳайё аст ва бозор ҳама чизои направлен мегӯяд дар наздикиш аст. кадом самт ки худам мегӯяд роҳ мегӯяд ҳаст, мошин меравад, дастфирошам мегӯяд мефурӯшем бо нархи 255 000 сомонӣ бо ҳамаи чиза чорааш катӣ. бо одамоне ки наличӣ мегиранд мегӯяд бо арзонтарам метием. ина рақамошон аст вавилон кор мекунад. бо дигар маълумоти пурраша мегирем. 255 000 сомонӣ духонага квартира дорад, ремонтш кардагӣ аст. марамат дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст бадрон. хонаи заминӣ инашам аст аз территорияи шаҳри бохтар аст ки дар ЖД вокзал бадрон, яъне ки тарафи Сарбанду рафта аст бадрон. шаҳри бохтар наздики ҳоҷи шариф, ЖД вокзал назди роҳи оҳанда. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ бадар хонаҳои чихагун средни ремонт дорад. обши 2 сотиқ замин 4 ҳуҷра мегӯяд хона тайёрай. хай таъмирош мегӯяд мисол замона аст средня барои зиндагитон мешавад. об свет мегӯяд пасиени аст, ошхона баня временка дорад. ҳамин обши 2 дона сурат дошта ки ҳамин суратҳоро пешниҳод карда, дигар суратоша надорад. агар шумо хоҳен барои шумо мумкин гирифта роӣ кунад. ҳамагӣ бо нархи 130 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомилаи хубам дорад. ина дӯстон аз чи хеле ки шумо хоҳиш кардем ки аз территорияи шаҳри бохтар хеле хонаҳои арзон монем. ина баҳри шумо хонаи арзон папал шуд, метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем. тоқа суми холӣ мегӯяд алиш намешавад, фақат суми холӣ. хай бо қатишо тамос гирифта маълумоти аниқша гирем. хоҳиш дорем лайкотона фаромӯш намекунед ва силкаи моро падисаш мекунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон ҳаст аз территорияи Душанбе аст ки ай пойтахт дар райони Сино гуфтагӣ аст соҳибшон, рӯпарӯи заправкаи тоҷирон гуфтагӣ аст соҳибшон. бадрон азиз ҳамахел соҳибшон навистанд. шаҳри Душанбе райони Сино пушти заправкаи тоҷирон. духонага квартира аст ки дар 2 мошина қарор дорад, 42 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз дорад, ванна отдельна, лаби рода, пеши заправка, мактаб, мағоза, чизои лозимиш дар наздикиш аст. даруни хонаҳо хай ремонт дорад. ремонти на зури зур, на безе ремонти мисол як
60% ҳастаи бадрон ки барои зиндагитон мешавад дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 275,000 сомонӣ. бо арзонтарам кардан мешавад. рақамошон ҳастаи вавилон кор мекунад. дигар маълумотҳои пурра аз соҳибашон дар дуюм ошина духонага бадрон бо маҳсулоти 42 квадрати метр. мо хай чанд бор дигар такрор намекунем. марҳамат занг зад дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки шумо дар агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки набошад барои фурӯхтан барои реклама, марҳамат видео карда ё суратша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо ҳамин хел реклама эълонда мегузорем. то охираш тамошо кунед. дастгириётона фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. ҳафтум хонаи фурӯшӣ аст бадрон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳамчун хонае ки замин фарқ надорад, яъне ки асосан замини фурӯши бадрон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кирпични завод гуфтага ҳастаи соҳибшон. шаҳри Кӯлоб кирпични завод бениҳоят ҷои хуба мегӯяд дастрошна мефурӯшем. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хонада фунда мерехтага ҳастаи ва гирдаш пол ниҳод маҳкам дута мегӯяд даврӯза дорад. аз поён ва аз боло мегӯяд даврӯза часпондагӣ ҳастаи гирдаш пол ниҳод маҳкам ва 14 хонада мегӯяд фундаментҳои рехтага дурмушда, яъне санг рехтага бадрон. фақат мегирен хонара сар мекунен. гирду ваношда мегӯяд одамо зиндагӣ доранд. мактаб мағоза хай дурӣ бад нестае. дастрошна мегӯяд мефурӯшем бо нархи 60,000 сомонӣ бо арзона мешавад. то қас суми холӣ мегӯяд, яъне ки алишна мешавад. ина рақамҳои 918шон вавилона кор мекунад. ба кадом баъдрони дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Кӯлоб ҳамин хел замин ки лозим аст, марҳамат дӯстони азиз дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон занг зада гирен. кирпични завод гуфтага ҳастаи соҳибшон. лайкотона фаромӯш накунед бадрон. агар шумо дар охири реклама бошад бозам такрор шавад, марҳамат сурат маълумот чорӣ кунед. мо фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор дӯстони азиз ҳамин қавмисол хонаҳо пешкаштон кардаем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.